Салом алейкум, бародарони Қандинобод. Ҳамин рахати гузаштаиса будум. Медони чӣ дидум? Мана чианиё? Тутпуси ғарм боша, ё тутпуси Нуробод боша, ё тутпуси Дарвоз боша, ё тутпуси Ванҷ боша. Ҳамин қасоиб шумо мепурсем неста. Ҳаминҷа хӯрда рафтаиса мардум. Тутпус беҳтарин ғизо ай. Тутпуси Тоҷикистони азизи сарбуланд ай. На ай ғарм ай, на ай Нуробод, на ай Дарвоз, на ай Ванҷ. Тутпуси Тоҷикистони азизи сарбуланд ай. Ай сникерс, ай тамоми меваҳо ин болотару хубтар ай. Мардуме ки простатит дорем, айни бихарем. Ҳам хабармаза ки тутпуси ватанҷонум, тутпуси медонӣ ё Тоҷикистони азизи сарбуланд.